оё шумо бовар доред ки пули тоҷикӣ яъне сомонии тоҷикӣ дар дунё ба чӣ дараҷа қурбаш баланд мебошад ки бисёр давлатҳои абарқудрати дунё дар назди пули тоҷикӣ яъне сомонӣ ба зону задагӣ ҳастанд, умуман пулашон дар назди сомонии тоҷикӣ қадр ва қимат надоранд. яъне пули мо дар дунё аз пули хеле давлатҳо баланд мебошад. то охири видео бо мо бошед ва мефаҳмед ки сомонии тоҷикӣ ба чӣ дараҷа қурбаш баланд мебошад. рафтем. салому алайкум. лайк тоҷикӣ тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. дар вақти СССР 15 ё чанд давлате ки буд, ҳамаи ин давлатҳо рубл истифода мекарданд, яъне пулашон рубл буд. ва дар тоҷикистон баъд аз СССР ҷудо шуданаш рублро ҳам истифода карданд якчанд сол. дар соли 1994 рубли тоҷикӣ баромад ки инаш ҳам дере нагузашта. соли 1999 ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рубли тоҷикиро барҳам зада дар ҷояш сомонӣ баровард. ва то ин солҳо мо сомонӣ истифода мекунем ки дар ҷаҳон қурбаш хеле баланд мебошад. ҳозир бошад мо ба 81 пули дунё муқоиса мекунем ки чӣ қадар қурбаш баланд мебошад. марҳамат тамошо кунед. қурби сомонӣ ҳар рӯз ё паст ё баланд мешавад, яъне ки курси сомонӣ ҳар рӯз ё паст ё баланд мешавад. мо не пасташро не баландашро мегӯем. курси моҳи декабри 2018-ро ба шумо мегӯем ки масалан 100 сомонӣ ба пули афғонистон номаш афғонӣ мебошад. 100 сомонӣ 806 афғонӣ мешавад. дӯстони азиз, дуюм давлати ангола мебошад ки 100 сомонӣ ба пули ангола номаш кванза мебошад. 3299 кванза мебошад. сеюм давлати Албания, номи пулаш лек мебошад. 100 сомонӣ 1155 лек мешавад ба пули Албания. чорум давлати Алжир мебошад ки номи пулаш динар мебошад. 100 сомонӣ ба пули Алжир яъне динар 1259 динар мешавад. панҷум давлати Аргентина мебошад ки номи сумаш яъне номи пулаш песо мебошад. 100 сомонӣ 397 песо мешавад. шашум давлати Армения, номи пулаш драм мебошад. 100 сомонӣ 5159 драм ба пули Армения. ҳафтум бошад Бангладеш, номи пулаш така мебошад ки 100 сомонӣ ба пули Бангладеш яъне така 888 така мешавад. 100 сомонӣ. ҳаштум бошад давлати Боствана мебошад ки номи пулаш пула мебошад. пула 100 сомонӣ 113 пула мешавад. нуҳум давлати Бурунди, номи пулаш франк мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 19318 франк мешавад. инро бинед бародарон. даҳум давлати Венгрия мебошад ки номи пулаш форинт мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 3013 форинт мешавад. ёздаҳум ветнам, давлати Ветнам, номи пулаш донг мебошад ки 100 сомонӣ ба пули Ветнам 247929 донг мешавад. агар ман ин қадар пур медоштам, худамро миллиардер не ва қилиардер ҳис мекардам. дувоздаҳум давлати Гаити ки номи пулаш гурд мебошад. 100 сомонӣ 796 гурд мешавад. сездаҳум давлати Гаяна мебошад ки номи пули ин ҳам доллар аст. бародарони азиз, 100 сомонӣ ба пули Гаяна 2219 доллар мешавад. чордаҳум давлати Гамбия мебошад ки номи пулаш даласи мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 527 даласи мешавад. понздаҳум Гвения ки номи пулаш франк мебошад. 100 сомонӣ ба пули Гвинея мешавад 96227 франк. 16 давлати Гондурас мебошад ки номи пулаш Лемпира мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 259
лемпира мешавад. 17 намибия. 17 давлати намибия мебошад ки номи пули ин ҳам доллар мебошад. 100 сомонӣ ба пули намибия $150 мешавад. 18 доминиканская республика ки номи пулаш песо мебошад. 100 сомонӣ $532 песо мешавад. 19 давлати египет мебошад ки номи пулаш фунт мебошад, яъне 100 сомонӣ ба пули египт 190 фунт мешавад. 20 замбия. 20 давлати замбия ки номи пулаш квага мебошад ки 100 сомонӣ 225 квага мешавад. 21 западноафриканский КФА ки пулаш франк мебошад. 100 сомонӣ 6102 франк мешавад. 22 давлати ҳиндустон мебошад ки номи пулаш рупия мебошад. 100 сомонӣ 768 рупия мешавад. 23 давлати индонезия ки номи пули ин ҳам рупия мебошад. 100 сомонӣ 154948 рупияи давлати индонезия мебошад. тамошобинон. 24 давлати ироқ мебошад ки номи пулаш динар мебошад. 100 сомонӣ 12687 динар мешавад. 25 давлати ирон мебошад. эрон мебошад ки номи пулаш реал мебошад. 100 сомонӣ 446870 реал мешавад. хутона миллиардер не қиллиардер ҳис мекунем бародарон. 26 исландия ки номи пулаш крона мебошад. 100 сомонӣ 1300 крона мешавад. 27 яман номи пули ин ҳам реал мебошад ки 100 сомонӣ ба пули яман яъне реал 2657 реал мешавад. 28 қазоқистон яъне ки номи пули қазоқистон тенге мебошад. 100 сомонӣ 3922 тенге мешавад пули қазоқистон. 29 камбоҷа номи пулаш реал мебошад. номи пули ин ҳам реал мебошад ки 100 сомонӣ 42553 реал мешавад. 30 давлати кения мебошад ки номи пулаш шилинг мебошад. 100 сомонӣ 1086 шилинг мешавад. 31 қирғизистон номи пулаш сом мебошад ки 100 сомонӣ 741 сом мешавад. 32 колумбия номи пулаш песо мебошад. 100 сомонӣ 33732 песо мешавад ба суми Колумбия. 33 бошад давлати Коста-Рика номи пулаш колон мебошад. 100 сомонӣ 6336 колон мешавад. 34 давлати Лаос номи пулаш киб мебошад. 100 сомонӣ 90958 киб мешавад. миллиардер. 36 либерия давлати либерия ки номи пули ин доллар мебошад ки 100 сомонӣ 1677 доллар ба пули либерия мешавад. 36 ливан номи пулаш фунт мебошад ки 100 сомонӣ 15963 фунт ба пули ливан. 37 давлати лесото ки номи пулаш лоти мебошад. 100 сомонӣ 150 лоти мешавад. 38 маврики рупия мебошад ки 100 сомонӣ 306 рупия ба пули маврики мешавад. 39 давлати мавритания мебошад ки номи пулаш угия мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 387 угия мебошад. 40 македония номи пулаш денар мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 541 динар мебошад.
41 давлати Малави ки номи пулаш квача мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 7795 квача мешавад. 42 Молдавия неу Малдиви номи пулаш руфия мебошад. 100 сомонӣ 163 руфия мешавад. 43 Марокко номи пулаш дирхам мешавад. Дирхам аст. 100 сомонӣ 100 дирхам мешавад. Тақрибан ба пули мо баробар аст. 44 давлати Мексика номи пулаш песо мебошад. 100 сомонӣ 214 песо ба пули Мексика. 45 давлати Мозамбики номи пулаш метикал мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 653 метикал мешавад. 46 Молдавия номи пулаш лей мебошад. 100 сомонӣ 182 лей мешавад. 47 Мянма номи пулаш кям мебошад. 100 сомонӣ 16521 кям мешавад. 48 давлати Непал номи пулаш рупия мебошад. 100 сомонӣ 1213 рупия мешавад. 49 давлати Нигерия мебошад ки номи пулаш найра мебошад. 100 сомонӣ 3868 найра мешавад. 50 ин давлати Никарагуа мебошад ки номи пулаш Кордоба номи пулаш Кордоба мебошад ки 100 сомонӣ 334 Кордоба мешавад. 51 давлати Нови Тайван номи пули ин ҳам доллар аст. 100 сомонӣ 327 доллар ба пули Тайван мешавад. 52 Покистон номи пули Покистон ҳам рупия мебошад ки 100 сомонӣ ба пули Покистон 1473 рупия мешавад. 53 давлати Парагвай мебошад ки номи пулаш Гуарани яъне ки 100 сомонӣ 62572 гуарани мешавад ба пули Парагвай. 54 бошад Россия мебошад ки 100 сомонӣ 706 рубл мешавад, яъне ки 1000 рубл 140 то 41 то 45 сомонӣ мешавад. дар ҳамин моҳ ҳамин хел тоб хурда истодааст. 55 ин давлати Свазиленд мебошад ки номи пулаш лилангени мебошад. 100 сомонӣ 151 лилангени мешавад. 56 Сейшели давлати Сейшели ки номи пули ин ҳам рупия мебошад. 100 сомонӣ 144 рупия мешавад. 57 Сербия давлати Сербия номи пулаш динар мебошад. 100 сомонӣ 1101 динар ба пули Сербия мебошад. 58 давлати Сомали номи пулаш шиллинг мебошад. 100 сомонӣ 6155 шиллинг мешавад ба пули Сомали. 59 ин давлати Судан мебошад ки номи пулаш фунт мешавад. 100 сомонӣ 504 фунт мешавад. 60 Сера Леоне давлати Сера Леоне номи пулаш Леоне мебошад. 100 сомонӣ 89947 леоне мешавад. 61 Таиланд номи пулаш бат мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 348 бат ба пули Таиланд мешавад. 62 Танзания номи пулаш шиллинг мебошад. 100 сомонӣ 24411 шиллинг мешавад ба пули Танзания. 63 давлати Уганда мебошад ки номи пули ин ҳам шиллинг мебошад. 100 сомонии тоҷикӣ 39552 шиллинг мешавад. 64 ин Узбекистон давлати ҳамсоя мебошад ки 100 сомонӣ 88028 сом мебошад. номи пулаш сом мебошад. 65 Украина номи пулаш гривн мебошад ки 100 сомонӣ
294 гривна мешавад. 66 давлати уругвай, номи пулаш песо мебошад ки 100 сомонӣ 339 песо ба пули уругвай мешавад. 67 давлати филиппин мебошад ки номи пули ин ҳам песо мебошад. 100 сомонӣ 560 песо мешавад. 68 ҷибути мебошад ки номи пулаш франк мебошад. 100 сомонӣ 1886 франк мешавад. 69 комори, давлати комори, номи пули ин ҳам франк мебошад. 100 сомонӣ 4579 франк ба пули комори мебошад. 70 давлати руанда, номи пули ин ҳам франк мебошад. 100 сомонӣ 9244 франк ба пули руанда мешавад. 71 Центральни Африка мебошад. Центральни Африка КФА ки номи пули ин франк мебошад. 100 сомонӣ 6102 франк мешавад. 72 Чехия, давлати Чехия, 100 сомонӣ тоҷикӣ 240 крона мебошад. номи пули Чехия крона мебошад. 73 давлати Чили мебошад ки номи пулаш песо мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 7191 песо ба пули Чили мешавад. 94 Шри-Ланка, номи пули Шри-Ланка ҳам рупия. 100 сомонӣ 1899 рупия ба пули Шри-Ланка мешавад. 75 Кабо-Верде, номи пулаш эскудо мебошад ки 100 сомонӣ 1031 эскудо мешавад. 78 давлати Эфиопия, номи пулаш 100 сомонӣ 298 бир мешавад. 77 Южни Африка, номи пулаш ренд мебошад. 100 сомонӣ 152 ренд мешавад дар 77. 78 Южни Корея мебошад ки номи пулаш вона мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 11977 вона мешавад. 89 давлати Ямайка, номи пулаш сомонӣ 1345 доллари Ямайка мешавад. 80 бошад Япония мебошад. дӯстони азиз, 100 сомонӣ 1199 иена мешавад. номи пули Япония иена мебошад. 81 ин Венесуэла мебошад ки номи пулаш боливар мебошад. 100 сомонӣ тоҷикӣ 1996 боливар бо пули Венесуэла. ин буд 81 пули давлати дунёе ки тамоман қадр қимат надоштааст дар назди пули тоҷикӣ. дӯстони азиз, агар видеои мо барои шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар видеои мо лайк монед, видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик поделиться кунед, то дӯстонатон бубинанд ва фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед. ягон камбудӣ шуда бошад, аз шумо пеш аз ҳама узр мепурсем. ва ба мухлисони киноҳои туркӣ расонида мешавад ки дар ин канали мо даромада обуна шавед ва ҳар рӯз метавонед ҳар рӯза сериалҳои бо забони форсӣ тамошо кунед ва рӯзои чоршанбе ва шанбе бо забони тоҷикӣ сериалҳои туркиро тамошо кунед. боқимонда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбонатон.